салом бинандаҳои азизи телевизиони Баҳористон. ба озмоишгоҳи барномаи таҷриба хуш омадед. тамошобинони азиз, имрӯз меҳмони мо ҳаст Нуралӣ ва Сафия. Сафия, ба барномаи мо хуш омадед. Ташаккури зиёд. ёдовар мешавем, ки Нуралӣ ва Сафия хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 128 мебошад ва имрӯз мехоҳад, ки ба мо як таҷрибаи наве, ки медонад, нишон бидиҳад. Сафия, имрӯз шумо ба бинандагон чӣ таҷрибаро нишон медиҳед? имрӯз ман ба бинандагон як таҷрибаи соддаи физикиро нишон хоҳам дод, ки бинандагон метавонанд дар хонаашон мустақилона иҷро кунанд. бисёр хуб. барои иҷрои ин таҷриба ба бинандагон чӣ лозим мешавад? барои иҷрои ин таҷриба ба мо об, часпакҳои оҳанин, моеъи зарфшӯӣ ва зарф лозим мешавад. бисёр хуб. акнун биёед зуд таҷрибаро иҷро кунем, зеро бинандаҳои мо бесаброна мехоҳанд ин таҷрибаро тамошо кунанд. аввал мо ба зарф обро мерезем. бачаҳои азиз, шумо метавонед ҳам аз зарфи калонтар ва ҳам аз зарфи хурдтар истифода баред. ана ин тавр обро мерезем ва акнун мо чӣ кор мекунем? баъд аз он мо часпакҳои оҳаниро мегирем. часпакҳои оҳаниро ин тавр мепартоем. бубинед, часпакҳо ба зери зарф мераванд. бубинед бачаҳои азиз, вақте ки мо часпакҳоро ба зарф бо об мепартоем, ҳамаи часпакҳо ба зери зарф мераванд. ва акнун Сафия, ҳадафи мо аз таҷриба чӣ аст? ҳадафи мо аз ин таҷриба он аст, ки часпакҳои оҳанӣ бояд дар рӯи об истанд. бисёр хуб. барои ин мо чӣ кор мекунем? барои ин мо бояд часпакро ин тавр мекушоем. баъд часпаки дигарро ана ин тавр дар рӯи ана ҳамин ин часпак мемонем, кушода мемонем. баъд оҳиста барои об мегузорем. бубинед, часпакҳои оҳанӣ дар рӯи об истоданд. акнун часпаки дигарро мегирем. бале. ана бубинед бачаҳои азиз, чӣ хел ҷолиб аст. вақте ки мо бо даст ана ҳамин часпакҳоро партофтем, бубинед онҳо ба зери зарф рафтанд. аммо вақте ки мо онҳоро дар рӯи часпаки дигар гузошта оҳиста оҳиста ба рӯи об гузоштем, ҳамаи часпакҳо дар болои об ҷойгир шуданд. бубинед, мо часпакҳои оҳаниро дар болои об оҳиста гузоштем ва онҳо дар сатҳи болои об истодаанд. бисёр хуб. дидед чӣ хел таҷрибаи ҷолиб аст. акнун Сафия, ба мо моеъи зарфшӯӣ барои чӣ лозим мешавад? ҳозир мо моеъи зарфшӯиро каме мерезем ва хоҳем дид, ки чӣ мешавад. бубинед, ҳамаи часпакҳои оҳанӣ ба қаъри зарф рафта истоданд. бубинед бачаҳои азиз, вақте ки мо моеъи зарфшӯиро ба об рехтем, ҳамаи часпакҳо аз ҳамдигар ҷудо шуданд ва баъд ба зери зарф афтиданд. дидед чӣ хел таҷрибаи ҷолиб аст. акнун вақте ки мо таҷрибаро иҷро кардем, мо бояд сабаби ин таҷрибаро донем ва сабаби ин таҷрибаро ҳозир мефаҳмем. бо диққат бошед. часпакҳои оҳанин бо сабаби хусусияти кашишӣ доштани об дар рӯи он қарор мегиранд. ин кашиш дар рӯи об пардаи тунуки махсусро ба вуҷуд меорад. аммо вақте ки ба об моеъи зарфшӯӣ мерезем, пардаи тунуки об сурух мешавад ва часпакҳо зери об мераванд, зеро моеъи зарфшӯӣ кафк дорад ва маҳз ҳамин кафк кори молекулаҳои обро, ки аз кашиши худ парда ба вуҷуд оварда буданд, хароб мекунад.
сабаби ин таҷрибаро низ фаҳмидем. Ман умедворам, ки ин таҷрибаро ҳар яке шумо иҷро мекунед ва ба дигар додару хоҳраконатон нишон медиҳед ва онҳо низ аз шумо як таҷрибаи навро ёд мегиранд. Сафия, аз иштирокатон дар барномаи мо ташаккур. саломат бошед. шумо метавонед дар дигар барномаҳои таҷриба бо таҷрибаҳои наватон омада иштирок кунед. ман ҳатман дар барномаи навбатии шумо бо таҷрибаҳои нав иштирок хоҳам кард. бисёр хуб, акнун мо низ бо шумо хайру хуш мекунем ва агар шумо низ ягон таҷриба медонед ва мехоҳед онро ба бинандагон ба мисли Сафия нишон бидиҳед, пас ба кӯчаи Шароси 31 телевизиони Бористон барномаи таҷриба муроҷиат кунед. хайр, хуш бошед, то озмоишҳои нав ва ҷолиб.